салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, бо як бор дигар такрорам шава, иди гузаштагӣ ба ҳама яки яки шумо муборак шавад. Подписчикони азиз, мо анами наворам дар ҳисоби навори идӣ мешава. Иншоалло ки инами мол беҳтарин молай. Мол на дута дандон партуфтагиай. Ғанаҷини но зоида биқа норафта. Беҳтарина беҳтариношо по пари ғавси хуб дора барои мол кардан. Касе ки молам кунам мешава, бениҳоят аҳлай масъалаи хӯрдан ҳамаш дар зинаи аввал шад. мол нав сол шагистаги дита дандон нав бировардагиай, масъалаи аҳлиш аҳлай, барои мол карданам мешавад, чочои дарози хушу дорад, масъалаи хӯрданашам кафолат дода мешавад. Подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Подписчикони азиз, хишу аҳамият битем мола, мол 4 кунҷа молай, хеле моли борики ҳабата нест. Иншоалло ки беҳтарина беҳтариноша даст пой ғавси хубам дорад. касе ки агар барои боқиданам бигира, подписчикони азиз, мол дута дандон дорад, то иди қурбона бубоқа. иншоалло ки чойпилиша хишру кор мекунад. дар анами иди қурбонда бо барои қурбонинам харидори ин моло бениҳоят бисёр мешавад. барое ки ғанаҷин нозоидаай худашам ёшай, моли ёш худаш хадавои таварай. ина хишру тамошо кунед, беҳад фигураи фасон дорад. мо лозим мо дандоношам нишон метем. подписчикони азиз, фақат баҳри ҳамин наворҳои мо як тайляка дареғ надорад. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. бародарони азиз, ҳамин навори моро ба ёру дӯстонтон падилистсия кунед, то ки ҳама тамошо кунанд. дастгирии шумо пешравии кори мо аст. иншоалло ки наворҳои мо баҳри шумоанд. мо дар ҳаққи ҳамаи подписчиконмон дуогоҳ ҳастем ки моро дастгирӣ мекунанд. иншоалло ки ба сабаби дастгирӣ кардани шумо, ба сабаби лайкҳои шумо, комментарияи хуби шумо, канали мо пешравиш ҳаст. мо ай ҳамаи яки яки шумо подписчикони ҳамин канали Бохтар Сити миннатдорем. миннатдори худро баён мекунем. подписчикони азиз, ҳамаи шуморо баракат дар ҳаёти зиндагӣ, ризқ рӯзитон насиб гардонад. барои дастгириятон ки бениҳоят дастгирии хуб кардаистем. подписчикони азиз, ҳамин моли мо 14700 сомон нархгузорӣ мекунем. иншоалло ки дар ин нарх муомиларам ҳастак, доставкашам ҳаст. 14700 сомон мол барои мол карданам мешавад, барои қурбонӣ боқиданам мешавад. касерам ки бубуқа, иншоалло ин мол залал намекунад. ҳозир масъалаи дандоношам нишон метиҳем. подписчикони азиз, ина масъалаи аҳли мол иншоалло ки беҳад аҳлаки хубай. не ки бародари ногуфтанам ки мол биқа рафтагӣ нест ҳол. ина тарафи хафошам ки биқапи мол беҳад халтасинаки хуб дорад, чочпари хуб дорад. подписчикони азиз, чочои дароз не ки ҳамин мол каш пештар, не ки биқа рафтагӣ нест. агар касерам ки бигира бордорам ки намешавад, иншоалло ки мол чоркунҷа мола. ина қафои мола тамошо кунед, беҳад мола ки чоркунҷаи хубе. подписчикони азиз, дандоношам дута дандони калон нав бировардагиай. дандонош ҳоли дарозам шидагӣ нестанд. дута дандони нош нав майда майда биромадагиай. иншоалло ки дусолагира буд кардагиай. барои қурбонӣ 100% гарантиш қатъӣ мешавад. касе ки бира арқаи мола тамошо кунед, чӣ хел арқаи дарози хуб дорад мол. подписчикони азиз, ина подписчикони азиз, дута дандон, ҳамаи дандонош гусалагиай, дута дандон бировардагиай. сараш бутед. хулоса ки анами мола. подписчикони азиз, боз ҳам такрор шуда, рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо WhatsApp ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидор кунед. метавонед ки биё дар хона айпешӣ бибинед. ин айпешам мола тамошо кунед. иншоалло ки беҳад мола ки ба зеби хубам ҳаст. фақат занг бизанед, харидор кунед. фикр ақидотонро дар зер комментария бинависед. сухана хуб шавад, сухани не гуфтан садақаи. подписчикони азиз, баъзе бародаро ҳар гапҳои мезананд ки ин моло қиматанд, молоро шумо бигузоро мегузорем, мегӯям қимат гуфтӣ, дар ин нарх гусаладор. бародар мол то мол дорад. ба ҳамин бародароне ки ҳамин суханҳоро мегӯянд, ай худо умед дорам ки ҳамин худшон молам хонашон дар молам надоранд, арзиши молам намефаҳманд, намедонанд ки ҳар як мол чӣ қадр қимат дорад. ҳар як мол мувофиқи худаш арзиш дорад. подписчикони азиз, тамошо кунед. ҳамун суханҳое ки харидор нестед, наги хубтара. подписчикони азиз, чӣ дар кори як гапи зоитӣ гуфтанд. буфурад ягон сухани хуб бинавис, я бале бале ки нафурад, хомӯшӣ ай ҳама хубай. ҳамин сухани бад гуфтанда хомӯшӣ иншоалло ки беҳтарини беҳтарад. подписчикони азиз, ҳамаи бародарони ғайриби мусофири моро сарбаландӣ, хонободӣ, тинҷӣ насиб рӯзӣ гардонад. баракат дар ҳаёти зиндагӣ, ризқ рӯзишон насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.